توسط پرتل گوسوسلوگ با صاحب ملک فاصلوی با قید مهاجرتی بعد سفر کنی به منفعت خطان میباشند. سلام تماشابینان برنامه‌های ساربان سفرов. در موضوع رجیستراسیا کردن در فدراسیای روسیه معلوماتی نو پیشکشی شما میگردونیم. لایک مونین با دقت گوش کنین. нафарҳое ки мехоҳед фаҳмидан шумо аз Россия запрет дорен ё ки не. ҳозир мисол бисёри нафарҳоро депортатсия кардаестанд. барои ин чиза тафтиш кардан номери WhatsApp мебирояд, бинависонед ва тафтиш мекунанд. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон расман гуфт ки расман ба қайд гиред, ба миёнаравҳо бовар накунед. аз 26 октябри соли 2023 тағйирот ба қонуни федералӣ соли 2006 таҳти рақами 109 дар бораи номнавишти муҳоҷирати хориҷиён ва шахсони бешаҳрванд дар Федератсияи Русия. қонуни федералӣ аз 28 апрели соли 2023 таҳти рақами 156 дар бораи ворид намудани тағйирот ба моддаҳои 20 ва 22 қонуни федералӣ дар бораи ба ҳисобгирии муҳоҷирати шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар Федератсияи Русия ба ҳукми иҷро даромада буд ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бо соҳибмулк тавассути портали госуслуг худро дар қайди муҳоҷиратӣ монанд. таҳти рақаме ки мо гуфтем аз соли 2023 ҳамин қувваи мақсад пайдо кардагӣ ҳастанд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки худсарона бо тариқи сайти госуслуги регистратсия кунанд, хчона дар қайд бимонанд бо соҳибмулк. яъне ки вазорати меҳнат барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки ин қонун таҳти амал қарор дорад. аз ӯе ки посреднико қати кор мекунед, регистратсияҳои бисёртона фалшивӣ тайёр мекунанд, гуфт ки мисол худтон ҳамун регистратсияҳотона бо тариқи ҳамин сайт бикунед, ин ба дилпиртар мебошад. ва касе ки наметонед шумо бо тариқи госуслуги истифода бурдаву худтона дар қайди ҳамун хонае ки зиндагӣ мекунед монда, мо ҳоли видео мекунем ва мефаҳмонем барои шумо. агар интизор бошед дар ин бора фикротона бинависонед. дар ҳолати қайд надоштани соҳибмулк дар портали мазкур метавонед ба мақомоти қабулкунандаи ҳуҷҷатҳои давлатӣ, яъне ки ҷои маи документи муроҷиат кунед ва ҳуҷҷатҳои худро расман ва қонунӣ ба қайд гиред. мисол ҳамун соҳибмулк ба госуслуги ворид шидагӣ набошад, регистратсия надошта бошад, метавонед ки ҷои маи документи бирен дар ҳамунҷа бо соҳибмулк официально регистратсия кунед, ба қайд бигузоред. ва мо кӯшиш мекунем ки сайти госуслугиро тарзи регистратсияу заявка рӯй карданша барои шумо боомӯзонем ё пешкаши шумо бигардонем. кадоме ки границаи Қазоқистон мехоҳед сафар бикунед, одамои боваринок границаро мегзаронанд, обратно Россия медурорандтон. номерошон мебироянд, занг занед, айноми мо қатишон гап занед. Саидмурод нависондай: акай Сорбон салом, ман як савол дорам, хоҳиш дорам ҷавоб диҳед. ман 2024 дар Россия будам, 3 моҳу 10 рӯз гаштам, омадам ба Тоҷикистон. ҳоло рӯйхат вуҷуд надошт, номам дар списка ҳаст. метавонам равам, илтимос ҷавобро интизор. метавонӣ равӣ ва аз сари нав ҳамаи чиро 100% кунӣ, чизе ки дар кор мебошад барои ту ба гашту гузор кунӣ. қонунӣ кор кунед, қонунӣ зиндагӣ кунед. як нафар нависондай: салом ака, соли таваллуди ма 1998, хизмат мебаранд ҳамиш сезон. 25/03 ҳисоб кардед, 27 сола кишид яка аз хизмати ҳарбӣ озодӣ. як нафари дигар нависондай: салом ака, номи ма дар рӯйхати 120,000 нафара буд. ман охири моҳи январ ба Тоҷикистон омадам. чанд қапас метавонам бирам ба Россия? пешакӣ раҳмат ака. ҳамин хубаш аз ҳама 3 моҳ ҳисоб кунед аз рӯзе ки биромадагиен аз Россия, баъд сафар кунед, ба манфиати хитон мебошад. Раупов нависондай: ассалому алайкум, бахшиш пурсидан хостам. ба военкомат дар Тоҷикистон круглий год шидай ё ки ҳолиам дар як сол 2 бор аст? пешакӣ раҳмат ба шумо. ҳамун як солда 2 бор призв мақсад тирамоҳиву баҳорӣ буд, ҳамун хеле чӣ хеле ки пештар буд. як нафари дигар нависондай: салом, барои через Беларусия рафтан чӣ қонун аст? ягон қонун нест. чира дар назар дорӣ? саволта пра нависон. як нафари дигар нависондай: салом бародар, барои испандам маҳкам мекунам, намедонам чӣ хеле қонун бирораи Россия. ҳар ҷо ба худаш қонуну қоида дорад ва ӯ қонуну қоидаро вақте ки ҳамунҷо рафтӣ бояд хуб риоя кунӣ. ҳамин давлат чизеро запрет кард, ба ҳамун кирдорои ғайриқонунӣ даст назанед.
وقتی که دست میزنین مثال ندانستن قانون هیچ کس از جوابگاری آزاد نمیکنه این چیزا فراموش نکنید. یک نفر دیگر نویسنده سلام سارمان دعوت کنی به خدمت سر شدگی باشه یا که نه یک ویدیو میکردید. برادرجان ویدیو کرده بودیم که فرمان به امضا رسیدگی و دعوت کنی به خدمت قریب هر روز در ویدیوها ما میگیم کی سر میشود و شما را هم خواهش میکنم که همین سوالایی که در یک روز 10 بار پیشکش میکنه از جانب مردم همین را پیشکش نکنین و بعضی آدما را دلگیر میکنه همیشه طوری بفهمین برادر عزیز. زنده و سربلند باشین تا ویدیوهای دیگر. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.